салом дӯстони ман, хуш омадед ба шабакаи қадамшо исоев. Бо шумо ҳастам Рамазон Сайдалиев. Дар имрӯза барнома дӯстони ман барои пешрафтии шабака ба шабакаи мо буна шуда зангуларо пахш намоед, то аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони ман, хуш омадед ба шабакаи ватан. Бо шумо ҳастам Рамазон Сайдалиев. Дар имрӯза барнома дӯстони ман барои пешрафтии шабака ба шабакаи мо буна шуда зангуларо пахш намоед, то аз наворҳои нави мо бохабар бошед. домоди фидоӣ. дӯстони азиз, шояд ҳайрон шудаед ки чӣ хел домод фидоӣ мешавад. қиссае ки ба шумо нақл мекунам, аз шахсе мегӯям ки 1 солу 8 моҳи худро барои шарманда нашудани хусри худ фидо кардааст ва дар ин қисса ба ӯ номи шарти мегузорам. маҳфӣ баъди 4 соли мардкорӣ бо ҳаяҷону эҳсоси ногуфтанӣ баъди заҳматҳои зиёд ба хотири зангирӣ ба ватан бармегардад. қарор буд духтари додари шавҳари холаашро ба занӣ гирад. тӯйро бо ҳама сарфу ҳарҷааш ва бо орзуҳои кӯдакӣ мегузаронад ва шаби висол ва шаби пур аз эҳсосу ҳаяҷон фаро расид. маҳфӣ худро чун паррандаи эҳсос мекарду гирди лонаи ошиқонаи худ парвоз мекард. баъди чашидани лаззати фаҳмид ки арӯси орзуҳояшро аллакай аждаҳоре бенангу ори неши шавҳат задааст. азобҳои чандсола дар ғарибӣ кашидааш, орзуҳои аз кӯдакӣ парвардааш ба ёдаш омаду гирья гулгирияш кард. хост духтарро пора пора кунад, аммо сабру таҳаммулро пеша кард. духтарро маҷбур кард ки ҳама чизро нақл кунад ва пурсид ва ҳамаро дар телефонаш сабт кард ва дигар дасташро нарасонид. ба касе чизе нагуфт. баъди 1 сол боз ба Москва рафт. баъди 6 моҳ волидонаш хостанд ки келинашонро ба наздаш равон кунанд. маҳфӣ хоҳиш кард ки равонаш накунед. волидонаш гуфтанд мо равонаш кунем, соҳиби фарзанд шавед. онҳо келинро пайваста ба духтур мебурданд то фаҳмад чӣ мушкилӣ дорад ки ҳомила намешавад. бехабар аз он ки писарашон ба ҷуз якбор ба ӯ наздик нашудааст. баъди пофишории зиёд волидон маҳфӣ ба ватан бармегардад. аз падару модараш иҷозат гирифта занашро ба хотири хабаргирӣ ба хонаи хусураш меравад ва ба хусураш ҳамаи ҳодисаро нақл карда мегӯяд ки духтарат бокира набуд ва ман ба хотири шарманда нашудани шумо 1 солу 7 моҳ аст сабр кардам, то дар байни мардум гӯям ки занам кӯдакдор намешавад. ба ҳамин хотир ҷудо шудам. маҳфӣ ба хонаашон баргашта ва асли воқеаро ба волидонаш нақл мекунад. дӯстони ман, то видеоҳои навбатӣ, худо нигаҳбони мову шумо бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.